салом дӯстон, бо шумо Борис Аҳадов дар канали роҳнамо. Одатан мо тариқи интернет ҳар рӯз дар муоширатем. ба ҳар ҷое сафар намуда бо телефон аксҳо мегирем, баъзе чизҳоро меҷоем тамошо мекунем. Хулоса, ҳамаи секретҳои худро ба телефон ҷой намуда як пароли хуб мегузорем ва ором мешавем, ки сирҳоямон пинҳон гашт. Лекин ин фикр хатост, чунки ҳамаи инро каси дигаре аз пушти экрани мо нигоҳ дорад. Мехоҳед донед кист он? Пас як класс гузориду баъдан моро ҳамроҳӣ кунед. бо баробари дар телефон аккаунт регистратсия кардан, Google назоратро аз паси телефони мо оғоз мекунад. барои ин тафтишро фаҳмидан ба сайти Google медароем. дар поист «Мои действия». акнун ба сатри аввал мегузарем. боз «Мои действия». инҷо бо телефон чиро ҷустуҷӯ кардед, кадом барномаҳоро истифода намудед, хулоса ҳар коре ки дар телефон иҷро шуд нишон медиҳад. боз ба саҳифаи қафо бармегардем. каме поён фаромада ба хронология Google карт дохил мешавем. дар ин саҳифа Google нишон медиҳад ки мо дар кадом нуқтаҳои замин қарор доштем, яъне рафта будем ва ҳамаи онро сабт карда мемонад. ина Google маро нишон медиҳад ки дар Душанбе, Хуҷанд, Кӯлоб, Панҷакент, Самарқанд, Москав ва боз якчанд ҷойҳои дигар қарор доштаам. фарз кардем мо дар таърихи 10 ё 15 моҳи гузашта ё ягон рӯзи соли гузаштаро гӯем. дар куҷо будем, куҷо рафтем, на ҳама ёд дорем, аммо Google ҳамаи инро медонад. биёед ягон рӯзеро аз ҳаёти ман интихоб карда мебинем ки ман дар куҷо қарор доштаам. ина 1 июн ман аз тарафи Пушкино ба Митиши омадам, баъдан Москва ва Химки рафта будам, ки ин рӯзро дар ёд ҳам надорам. вале Google медонад ки ман ҳатто пиёда ва бо мошину метро чанд қадар рафтаам. боз 1 сентябрро мебинем. ин рӯз ман ба Самарқанд сафар доштам. он ҷо расм гирифтам ки ҳамаи ин сабт шудааст. вале тааҷҷубовараш ин ки он рӯз ман на интернет, ҳатто симкарта ҳам набуд дар телефонам, ки ин ҳам аз чашми Google беназорат набудааст. барои зуд пайдо кардани ин сайт силкаашро дар поёни видео мегузорам. хоҳишмандон метавонед даромада худ бинед. инчунин расмҳову видеоҳое ки дар телефон гирифта, пас аз муддати онро удалит карда мепартоем. рафту настройкии синхронизатсия дар телефон фаъол бошад. ҳамаи ин дар программаи Google Фото меистад, ки ин ҳам аз чашми Google эмин нест. агар аз ин видео ба худ чизе гирифтед, хело хурсандам. то видеои оянда, худо нигаҳбон.